салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сеҳат саломат ҳастед. баъдан ҳаминро гуфтаниям ки дар бораи тағйироту иловаҳое ки нав дар программа переселени дароварда шуд, ман ҳамон тағйироту иловаҳоро, ҳамон навигариҳоро имрӯз ба шумо пешниҳод мекунам. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. баъдан чӣ саволе доред дар поёни видео дар комментария нависед. хоҳиш мекунам ба ман занг назанед, на ватсап, на имо, на телеграм, на одноклассник. фақат метавонед ки паёмак сообщение равон кунед. паёмакҳо сообщениҳоро ман ҳама вақт мебинам, мехонам. баъдан агар ки бинам саволҳо такрорӣ бошанд, ҷавоб намедиҳам. саволҳои нав бошанд, ҳамин хеле як видео када ба шумо пешниҳод мекунам. ба ман занг назанед, ман вақт надорам. умуман имконияти ба зангҳои телефонӣ ҷавоб додан надорам. фақат агар ягон сирри оилавӣ бошад, махфӣ бошад, дар ҳамон ватсап нависед ё ки галасавой равон кунед, ба ҳамон мушаххас конкретна мумкин ҷавоб диҳам. агар ҷавоб надодам, ҳамонро дар ҳамин видеое ки пешниҳод мекунам, дар ҳамон видео ному насаби шуморо намегирам, аммо пешниҳод мекунам ки ба ҳамин савол ҳамин ҷавоб гуфта. барои ҳавай савол ки додед, каме интизор шудан дар кор. занг задан дар кор нест, чунки имконияти ба занги телефонӣ ҷавоб додан надорам. баъдан гуфтаниям ки дар бораи программа переселени навигариҳо чунин шуд. солҳои пешин талабот буд ки тамоми ҳуҷҷатҳо перевод карда шаванд, тарҷума карда шаванд. айни ҳол дар ин навигарии ҳозира тамоми ҳуҷҷатҳое ки доред, шаҳодатномаи таваллуд, диплом, масалан билети ҳарбӣ, масалан чӣ ҳуҷҷате ки шумо доред, агар дар ҳамон ҳуҷҷат дар як тарафаш тоҷикӣ ё узбекӣ навишта шуда бошад, дар тарафи дигараш ба забони русӣ навишта шуда бошад, ҳамон ба назар гирифта мешавад. яъне ки тарҷуман талаб карда намешавад ки ҳамон ҳуҷҷатро тарҷума кунед гуфта. ҳамин тағйирот иловаҳо шуд. инро бояд бидонед, чӣ ҳуҷҷате ки доред, агар ба забони русӣ низ навишта шуда бошад, ҳамон ба назар гирифта мешавад. ғайри ин собиқаи корӣ, дафтарчаи меҳнатӣ, трудовой книжка талаб карда мешуд, диплом талаб карда мешуд. ҳозир инҳо талаб карда намешаванд. ход диплом доред надоред, ход дафтарчаи меҳнатӣ, собиқаи корӣ доред надоред, вақте ки шумо навбат гирифтед ҳуҷҷатҳои доштагиро бурда дар ҳамон қабулгоҳ дар омада шуморо қабул кунанд, ҳуҷҷатҳои шуморо гиранду ба русия равон кунанд. вақте назорат кунанду санҷида бароянд, агар шуморо қабул кунанд, яъне ба ҳамон программа переселени шомил гардонанд, шумо бемалол шаҳодатномаи ҳамон переселения гирифта ба федератсияи русия омада шаҳрвандии русияро ба муддати кӯтоҳ мегиред, гражданствои русияро. барои ҳамин ин навигариро ман ба шумо фаҳмондам ки ҳамин тарҷума кардани ҳуҷҷатҳо бениҳоят мушкил буд. нафарони зиёд мегуфтанд ки тамоми намуди ҳуҷҷатҳоро дорем, аммо як ҳарф ду ҳарф хато аст, ислоҳ кардани онҳо бисёр саргардон мешавем. ғайри ислоҳ кардан тарҷума мекунем, тарҷумаи онҳо да харҷи зиёд меравад, сарсону саргардонии навбатгирӣ ана ҳамин аз байн рафт. тарҷума намекунед дигар. ҳамин як тарафаш ба забони русӣ навишта шуда бошад, ҳамон ба назар гирифта мешавад. бисёри инсонҳо мегӯянд, мо ҳеҷ ҷо кор намекардем, собиқаи корӣ надорем, дафтарчаи меҳнатӣ надорем, диплом надорем, хондагӣ нестем. ана ҳамин саволҳои шумо дар ҷавоб. инҳо лозим нестанд. касе ки дорад хубтар пешниҳод мекунад, касе ки надорад ҳамон ҳуҷҷатҳои доштаро барои программа переселени пешниҳод мекунад. агар ки гузашт, ба русия омад, бо хубтар, нагузашт, хай бо сабабҳои гуногун албатта рад мешавад. баъдан саволҳои зиёд дар бораи мад капитал ба ман шуд. дар бораи мад капитал агар ман соатҳо гап занам, ин кам аст, чунки ман видеои 5-10 дақиқа мекунам. агар видеои 1 соата кунам, ин имконият нест. барои ҳамин мушаххас ба шумо мефаҳмонам. мад капитал ин аз тарафи давлат додани маблағ ба ҳамин оилаҳо мешавад, оилаҳое ки шаҳрванди русия ҳаст. масалан модар, ҳам модаре ки фарзанд таваллуд кардааст, худа шаҳрванди русия аст, фарзандшам низ шаҳрванди русия аст. ана ҳамон модар имконияте дорад ки мад капитал гирад. ин маблағ аст аз тарафи давлат, кӯмак ба ҳамон оила аст. ин маблағро аз пенсиони фонд мегирифтанд. аввал ҳозир пенсиони фонд социални фонд шуд. ба воситаи социални фонд, яъне ба воситаи госуслуг аввал муроҷиат мекунанд, баъдан МФЦ рафта ҳуҷҷатҳои худро месупоранд. агар ки хоҳанд ҳамин хел талон гирифтад, ба ҳамон социални фонд рафта бо ҳамон кормандони он ҷо ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод мекунанд. онҳо
ҳамин мат капиталро ба ҳамун модар сертификат медиҳанд. пул намедиҳанду ҳамун пули калонро яъне ки сертификата менависанд 640,000 ё 550,000 ана ҳаминоям менависанд. ҳамун сертификат худаш пул ҳисоб мехӯрад. вақте ки замин харидан, хона харидан, ҳамун ба назар гирифта мешавад дар бонкҳо. баъдан мат капиталро фақат модар мегирад, падар намегирад, чунки вай мат модар аст. мат капитал маънош худаш ҳамин модар мегирад. агар ки дар он сурате ки падар бояд гирад, фақат агар модар таваллуд карду фарзанд калон шуду масалан яке модар вафот кард, дар асоси хати вафоти ҳамун модар падар муроҷиат мекунад материнский капиталро, ҳамун сертификати материнский капиталро ки вай маблағ аст падар мегирад. дар он сурате ки фақат модар вафот карда бошад, хати вафоти ӯро пешниҳод мекунад. агар саволҳо бошад оиди мат капитал, марҳамат дар поёни комментариҳои ҳамин ютуб нависед. дар имо, дар ватсап дигар ҷо ба мана саволҳо нанависед ва занг ҳам назанед. канали ютуби ман аксарияти вақт дар баъзе видеоҳо худи ютуб навистани комментарияро манъ мекунад. чӣ ман нависам, чӣ шумо нависед, манъ карда мешавад. ин автоматически аз тарафи ютуб аст, ин аз мо вобаста надорад. барои ҳамин бинед ки кадом канали ман кушода аст, марҳамат комментария нависед, ба савол ҷавоб мегиред. дар амони Аллоҳ бошед.